Assalomu alaykum. Demak, masala комбинаторика hal میکنیم. در این مسئله میگه ما روزکنجه 2/2010 داریم. دو شخص بازی میکنن، ایوان و پیتر. домино را میمونن. ایوان доминоی горизонтальный 1/2 را میمونن. پیتر 2/1. و ایوان سر میکنه بازی را. دیم خود پیتر، بعد ایوان پیتر را میخی رفتن میگیره. کدامش که اگر در همینجا مونده نتونه доминоша бой میتیم. باید که یگان استراتژی فکر کنیم که یکی از آنها میشه ببره. اما استراتژی حالی مثلا میخواد استراتژی ما فکر میکردگی برای ایوان همیشه میبره. چیکار میکنم ما 2/2010 و 502 تا 502 розкунҷаи 2/4 тақсим мекунам. охирда як квадрати 2/2 мемонад. Якум иван худ мекунам, барои якум ивана мегирам, дар 2/2 мемонам. Якум доминоша. Аку Пётр дар инҷа монда наметавонад доминоихча, барое ки аюр 1/2. баъд чӣ кор мекунад Пётр? Пётр мегӯяд ё ки дар инҷа мемонад, ё ки дар инҷа ягон чоркунҷаи дига да. Вақте ки дар инҷа монд, Ивана мегӯм дар инҷа монад. баъд Пётр маҷбуре ки ё дар инҷа монад, ё ки он чоркунҷаи дига да. Инҷа да агар монд, Пётра мегӯм инҷа да. Ҳамаи чоркунҷаро ҳамхелӣ рафтан гирем. Ҳами шагора кардан. Охир да маълум мешавад ки Пётр монда наметавонад доминоихча. Масалан, агар ки мо хоначаи охиронгиро уҷо зайн кардем, агар ки Пётр дар инҷа монад, дадим хонача. Бе Ивана мегӯм дар инҷа мемонад. Хай, агар дигар хонада монад, то же сами стратегияро ҳамхелӣ давом медиҳам. Агар инҷа монад, Пётра мегӯм дар инҷа монд. Фақат Иван фақат дар ҳамун хоначае ки Пётр мемонад, дар ҳамун хонача ҳаракат мекунад ки доминоша дар ҳамунҷа монад. Масалан, дар инҷа монад, агар мақсад ҳамин корро кардан гирифтем, пришидан мегирад хоначаи 2/4-ро. Агар ки Пётр дар инҷа монд, Иван дар инҷа мемонад. Пётр дар инҷа монд, Иван дар инҷа мемонад. Чӣ коре ки накунад Пётр, оқибат бой метавад. Барое ки стратегияе ки Иван фикр кардагиай стратегияи зуре. Фақат дар хоначаи 2/4 кор мекунад. Ягон савол боша нависед.